салом мефиристам ба корбарони бениҳад гиромии радиои озодӣ ва ба ҳамаи онҳое ки пайваста моро пайгирӣ мекунанд ва хабару гузоришҳои тозаро аз радиои озодӣ мефаҳманд ва тамошо мекунанд. Шалои Гулхоҷа ҳастам ки чун ҳамеша дар ҳамин вақту ҳамин соат дар рӯбарӯи шумо қарор мегирам, то ин ки барои шумо хабарҳои тозаро бигӯям ва баъд аз 3 соат дигар мутмаинам ки бо ҳамаи шумо дар пахши мустақими барномаи хабарӣ ҳатман вомехӯрем ва тафсилоти баъзе аз ин хабару гузоришҳоро ман барои шумо бозам хоҳам гуфт. Зиндон барои таъхири президент. Як сокини Муминобод барои чанд сол пушти панҷара рафт. ҷавони 30 соларо 2 моҳи пеш ҳангоми бозгашт аз Русия дар фурудгоҳи шаҳри Куло боздошт карданд. Гуноҳи ӯ дар он будааст ки вай даҳо навори таҳқиромез нисбати президенти Тоҷикистонро бознашр намудаву класс гузоштааст ва дар чанде аз онҳо назарҳои таҳқиромез ҳам навиштааст. Аммо худи ин ҷавони маҳкумшуда ва пайвандонаш дар ин бора чӣ мегӯянд, баъди 3 соат тавре ҳам гуфтам дар барномаи хабарӣ хоҳед фаҳмид. Чаро сандуқ аз бонк беҳтар аст? Бонки ҷаҳонӣ дар як пажӯҳишаш вижагии Тоҷикистонро зикр карда гуфтааст, дар ин ҷо пасандозҳои мардум хеле кам будааст. Инам дар ҳолест ки кишварҳои дигаре ки аз пули муҳоҷирон вобастаанд, мизони пасандозашон дар бонкҳо хеле баланд будааст. Тавре маълум шудааст, 80% маблағҳои мардум дар дохили хона ва ба истилоҳ дар ҷилди болиштояшон нигаҳдорӣ мешаванд. Адами эътимод ба бонкҳо ба иқтисоди Тоҷикистон чӣ паёмад дорад? Дар барнома дар ин бора суҳбати муфассал дорем. ҳамлае ки ҷони даҳон нафарро бурд. Шоми 15 август инфиҷор маҳалли шиъанишини Кобулро такон дод. Ин дафъа маводи тарканда дар муассисаи таълимӣ мунфаҷир карда шуд. мақомот мегӯянд ҳанӯз шумораи умумии қурбониён дақиқ нест ва ҳеҷ гурӯҳе низ масъулияти онро ба зимма нагирифтааст, вале таври маълум бештари қурбониён донишомӯзоне буданд ки барои таҳсили донишгоҳӣ тайёрӣ медиданд. ва ба Қазоқистон оби Арал бармегардад. Баҳри Арал чорумин кӯли калонтарин дар ҷаҳон аз соли 1960 ба ин су то 90% хурд шудааст. Аммо бунёд як сарбанде бо ташаббуси президенти Қазоқистон дар 13 соли пеш барои ҷамъ омадани об дар бахши шимолии Арал мусоидат кардааст. хушҳолии моҳигирон аз пайдоиши нишонаҳои нави ҳаётро барои шумо дар гузориши пешниҳод месозем. бо гузашти чанд ҳафта аз ҳамлаи хунин ба сайёҳони хориҷӣ дар вилояти Хатлон бори дигар ба ин мавзӯъ руҷӯъ хоҳем кард. наздикони афроди муттаҳам дар ин амали террористӣ аз кардаи фарзандонашон ба даҳшат омада бо таассуф мегӯянд ки аз ҳаёти пинҳонии фарзандонашон хабар надоштанд ва ҳам намедонистанд ки онҳо зери нуфузи як рӯҳонии фирорӣ қарор гирифтаанд. гузориши муфассалро дар ин бора мо омода кардаем ва агар дар барнома ба мо бипайвандед ҳатман хоҳед дид ва албатта ҳамкорони мо чанд хабарҳои дигарро низ пайгирӣ доранд ва фикр мекунам ки то шурӯъ шудани барномаи хабарӣ мо бароятон дар ин бораҳо ҳам тафсилот хоҳем дод. аз ҷумла як хабаре ҳам ҳаст ки дар Русия яке аз додгоҳҳо ба баррасии парвандаи муҳоҷири тоҷике шурӯъ кардааст ки ба қатли ҳамсар ва фарзанди хурдсолаш муттаҳам мешавад ва бояд гуфт ки ҳамсари ӯ шаҳрванди Русия будааст ва тафсилотро мо барои шумо дар барномаи хабарӣ ҳатман хоҳем гуфт. ва тавре ҳам шумо медонед пахши мустақими барномаи хабарӣ дар Озодӣ видео канали махсуси радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мешавад ва ҳамин гуна дар вебсайти радиои Озодӣ www.ozodi.org сабти барномаи хабарӣ ҳар он касе ки натавонад онро тариқи пахши мустақим бубинад дар саҳифаҳои радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам қобили дастрас аст ва шумо низ метавонед фикру назарҳои худро дар робита ба гузоришҳои мо ба ҳангоми пахши барнома бинависед. албатта назарҳое ки созгор бошанд ва таҳқиромез набошанд ва агар хабаре ҳам дарёфт кардед ва мехоҳед тафсилоти онро мо пайгирӣ кунем, ҳатман моро дар ҷараён бигзоред ва мо кӯшиш мекунем ки ин хабарро бисанҷем ва агар дуруст буду дақиқ буд мо ҳатман барои шумо онро баъдан пешниҳод хоҳем кард. бо умеди ҳамкорӣ бо ҳамаи шумо бинандаи азиз, ман шуморо баъд аз 3 соат дигар дар пахши мустақим мунтазир мешавам.